кӯлҳои зебои фохир нигини кӯҳистонанд. ҳамин гуна дар мамлакати мо 1300 кӯл мавҷуд буда, ҳар кадоми он дорои хосияти хоси гидрологӣ мебошанд, ки 75 километри мураббаъ масоҳат доранд. аксари ин кӯлҳо хурд буда, майдони ишғол кардаашон то ба 1 километри мураббаъ мерасад. ба ҳисоби чунин кӯлҳо 97% шумораи умумии онҳо рост омада, ҳамагӣ 9% майдони умумии кӯлҳои ҷумҳуриро ташкил медиҳанд. ин кӯлҳои зебо як чакомаи дарёҳое мебошанд, ки бо таровиши мавсимӣ дареҷаи гидрологӣ нақши худро доранд. аз ҷониби дигар, маҳз ҳудуди кӯлу соҳили дарёҳои кӯҳӣ дар ташаккули экосистемаи хос нақш мегузорад. ин кӯлҳо дар қаторкӯҳи ҳисор баҳору тобистон ва тирамоҳ ҳамранги шукуфоиянд. барои дар минтақаи баландкӯҳ бештар ҷойгир шудани кӯлҳо шароити мусоиди геоморфологӣ ё тектоникивӣ ва иқлимӣ замина гузоштанд. маҳз дар ҳудуди баландиҳои аз 3 то 5000 метр паҳнкӯҳҳои начандон нишеб фурӯхамидаҳои қишр, чокҳои бузурги геологӣ ҷойгир шуданд. кӯлҳои Тоҷикистон ба 4 гурӯҳ тектоникавӣ, пиряхӣ, сарбандӣ ва гидрогенӣ ҷудо карда мешаванд. ибтидо ва интиҳои марҳилаҳои номбурда дар кӯлҳои ҷудогона фарқ мекунад. маслан, агар давраи баланд шудани сатҳи оби Искандаркӯл аз 20 апрел оғоз ёбад, ин нишондиҳанда барои кӯли Сарез аз 17 июн шурӯъ мешавад. агар давраи бо об пуршавӣ барои кӯлҳои Сарезу Қароқул 150 шабонарӯз давом кунад, он барои Искандаркӯлу Яшилкӯл ҳамагӣ 80-90 шабонарӯз мебошад. дарёи Кофарниҳон дар домонаи ҷанубии қаторкӯҳи Ҳисор дорои шохобҳое мебошад, ки саргаҳаш то Сурхкӯҳ дар ҷанубу шарқии Қаротегин рафта мерасад. қариб 80% обшораи дарёи Кофарниҳон аз ҳисоби шохобҳои тарафи рост, яъне қаторкӯҳи Ҳисор ташаккул меёбад. яке аз шохоби хеле калони дарёи Кофарниҳон ҳамин гуна дарёи хонақҳои кӯҳӣ мебошад, ки аз сатҳи бар дар баландии 3600 то 4200 метр, аз пиряхҳои дар ҳудуди то 6 километри квадратӣ доман густудааст, ҳамин гуна ғизо мегирад. ва чихеле ки мебинем, оби дарёи хонақҳои кӯҳӣ дар 4 фасли сол ҳамин гуна шаффоф кабуд мебошад ва албатта ин маънои онро дорад, ки манбаи ғизогирии дарё пиряхҳо мебошад. ҳамагӣ дар ҳавзаи дарёи Кофарниҳон 327 пирях ба ҳисоб гирифта шудааст. онҳо 106 километри мураббаъ масоҳатро фаро гирифтанду ба 2,9% масоҳати ҳавзаи дарё баробар аст. вале афсӯс, то ҳанӯз ба ғайр аз пиряхи якарча аз ҷониби ниҳодҳои илмии мамлакат ҳавзаи пиряхҳои дарёи Кофарниҳон ба таври кофӣ омӯхта нашудааст, ки масоҳаташ ҳамин гуна 10 километри мураббаъро ташкил медиҳад. чӣ тавре ки мебинем, дар даҳаи аввали моҳи октябр дар болоби дарёи хонақҳои кӯҳӣ меваи хуҷ ва марминҷон ва дигар меваҳои ёбоӣ акнун бояд пухта расанд. ва ин ҳам албатта аз он вобаста аст, ки рӯзҳои баъдӣ ҳарорати ҳаво чӣ гуна хоҳад буд. ва албатта аз мавзӯъ дур намеравем. дарёи хонақҳои кӯҳӣ яке аз шохобҳои асосии дарёи Кофарниҳон чун дарёи Майхура, дарёи Зиде ва Порвову Сарда мебошад. вале мутаассифона дарёи хонақҳои кӯҳӣ аз ҷониби муҳаққиқон хеле кам омӯхта шудааст ва адабиётҳои илмие, ки солҳои охир ва қаблан солҳои 70-80 асри гузашта дар мавриди ҳавзаи дарёҳои Тоҷикистон, ки экспедитсияҳои илмӣ сурат мегирифтанд, тақрибан дар бораи дарёи хонақҳои кӯҳӣ маълумот хеле кам оварда шудааст, ки ин башорат ба он медиҳад, ки экспедитсияи илмӣ ба болооби дарёи хонақҳои кӯҳӣ, ки дар он ҷо қариб то 2 километри мураббаъ пиряхҳо вуҷуд доранд, экспедитсияи илмӣ ташкил карда нашудаанд. ва албатта умедворем, ки дар солҳои баъдӣ маркази пиряхшиносӣ, агентии обу ҳавошиносӣ ва ҳамчунин маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бо таъсиси тадқиқотҳои саҳроӣ ҳавзаи пиряхҳои дарёи хонақҳои кӯҳиро ҳамчунин як шохоби асосии дарёи Кофарниҳон мавриди омӯзиш қарор медиҳанд. ва албатта чӣ тавре ки аз рӯи мушоҳидаҳо бармеояд, дар нисбати 10 сол пеш сатҳи дарёи хонақҳои кӯҳӣ то ҳадди 15 то 25% паст шудааст
вале аз он ки дар моҳи октябр садои дарё яъне шувоси дарё хеле баланд аст ва маҷрои он ҳаракатҳои қаблии онро ба ёд меорад, мутмаин ҳастем ки сарфи назар аз тағйири иқлим ва дигар омилҳои табиӣ дарёи хонақоҳи кӯҳӣ ва пиряхҳои он дар гармшавӣ устувор ҳастанд ва ба ҳамин минвол дарёи хонақоҳи кӯҳӣ дар 4 фасли сол ҷараён хоҳад гирифт. шохобҳои саргаҳи дарёи кофарниҳон дар ибтидо аз дараҳои танги зинаи остонадор бо суръати баланд аз 4 то 6 метр сония ҷорӣ мешавад. ҳангоме ки дарёи кофарниҳон аз дара ба водии ҳисор мебарояд, суръати ҳаракати оби дарё паст шуда ба 2-3 метр сония мефурояд. дар ғизогирии дарёи кофарниҳон ҳангоми аз кӯҳ ба водӣ баромадан аз ҳисоби барфобаҳо 58%, обҳои зеризаминӣ 3%, яхобаҳо 8% ва оби борон 4%ро ташкил медиҳанд. با اقدام‌های انسان‌دوستانه پیشوای ملت محترم امالی رحمان و قطعنامه مخصوص سازمان ملل متحد سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخ‌ها و سنه 21 و روز جهانی پریخ‌ها اعلان گردیده در یک سال اخیر در این سن در مملکت کارهای زیادی آموزشی و تحقیقاتی در حوزه پریخ‌ها عملی می‌گردد. هرچند ذخیره آب در شکل پریخ‌ها در جهان کم نیست، ولی آبشوی به حیث آن دنیا را به تشویش آورده است. دریای خانقای کوهی همچون یک شاخاب دریای کافرنیهان در شکلگیری هیدرولوژی حوزه مذکور اهمیت مخصوص داشته از دهها شاخاب‌های خرد و کلان چشمه آبی مساحتش مختلف در بلندی 3322 متر از سطح بحر تشکل می‌یابد. درازی دریا 61 کیلومتر، مساحت حوزه‌اش 362 کیلومتر مربع می باشد. دریا اساساً از برف و ترمه و پریخ‌های حدود غذا می گرفته. ساحل آن در بلندی 1200 متر از سطح بحر حدودهای جنگلزار را تشکیل می دهد. اساس غذاگیری دریاهای مذکور باشد از 4 پریخ‌های خرد و کلان و ترمه ها می باشد که مساحت عمومی آن بیش از 8 کیلومتر مربع تشکیل می دهد. дарёи хонақоҳи кӯҳӣ бо реҷаи гидрологии хосаи худ аз 17 пиряхи хурду калон ғизо мегирад. пиряхи калонтарини саргаҳи дарёи хонақоҳи кӯҳӣ хоҷамафаш дар баландии 4427 метр аз сатҳи баҳр қарор дошта, хушбахтона аз ҳисоби ҳарорати пасти маҳаллӣ ҷойгиршавиаш ба нурҳои офтоб тобовар аст. маъз ҳамин омил дар реҷаи муқаррарӣ ҳамчун манбаи ғизои дарё ба шумор меравад. چقدر که ما حاضر در یک جای قرار داریم که از سطح بر 1500 متر بلند است. چقدر که از طرف دست راست ما دایره شمال جوری میشه، از طرف دست چپ ما دایره ارجناک. این دو شاخه که با هم پیوست میشود یکی از دایره‌های وادی حصار تشکیل میکند. در چند سال‌های اخیر سطح این دایره بهت بلند بود. از سبب کمشوی پیرخ‌های و بارشات کم سطح آب رفته به این سال خیلی پست شده است. چقدر که این سال خیلی از بارانگری‌ها در وقت تابستان خیلی زیاد شد و چقدر که می‌بینید همه جا سبز است. اینا که از فایده دارد به اقلیم، خود اقلیم دارد. این اروزی زمین مستحکم می‌کند. дарёи хонақоҳи кӯҳиро идомаи саргузашташ дар руди кофарниҳон ба ҷавлон ояд ва то ин резиш рудҳои пуртуғиёни шамалу арҷинак дар нуқтаи якҷояшавӣ номи дуобаро ба худ мегирад. дарёҳои хонақоҳи кӯҳӣ қаратоғ ва ширкен аз як ҳавзаи пиряхҳо ғизо мегиранд ки дар шафати якдигар ҷойгиранд то 60 километри мураббаъ масоҳа доранд. баландии мутлақ дар ҳавзаи мазкур то 4600 метр аз сатҳи баҳрро ташкил дода, тармаҳои мавсимӣ низ дар обшории ҳавза нақши муҳим мегузорад. با دستگیری کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان هم‌مسئولیت جهت حفظ طبیعت و توزیع آزاده نگاه داشتن ساحل دریا، شناندن درختان گوناگون و عموما در حالت معتدل نگاه داشتن اکوسیستم حوزه دریاها شعبه حفظ محیط زیست شهر ایسا تدبیرهای مهم می‌اندیشد. در این دوره طبق طلبات قانونگذاری در حدود مذکور به شخصان واقعی و حقوق 12
парвандаҳои ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. пиряхи хоҷа маъфар солҳои охир то 30% масоҳати қаблии худро аз даст дода, дар қисмати поёнии он ба вуҷуд омадани Маринаи Азим баёнгари он аст, ки қаблан бо кӯчиши худ аз нуқтаи кулминатсионӣ чунин ҳолатро ба вуҷуд овардааст. Чунин манзара пиряхи ҳавзаи дарёи Замбаро ба ёд меорад, ки дар натиҷаи фишори пайҳами паҳлӯҳӣ дар пешорӯи ях аниқтараш маҷрои он сарбанди азимеро ба вуҷуд овардааст, ки чунин ҳолат дар давоми даҳҳо миллион сол ба амал меояд. аз ҷониби дигар чунин шароит баёнгари боришоти ниҳоят зиёд ва баландии эҳтимолан даҳҳо метр чунин вазъиятро ба вуҷуд оварда метавонад, зеро саду ҳазорҳо тонна хорасангу гили таги пиряхҳоро танҳо чунин иқтидори бузурги кӯчиш метавонад ба вуҷуд орад. мутаассифона чунин ҳолатҳои пиряхҳо ҳамчун ҳолатҳои глитсиологӣ ва криосфераи он ба таври кофӣ омӯхта нашудаанд. این دایره اساساً سرچشمه‌اش از پریخی خوجا مفرج می‌بود که از سطح بر 4730 متر بلند است. یکی از پریخ‌های کلانترین وادی هیسور که با قفسی پریخ ممکن زیاده از 40-50 متر است. در چندین سال‌های اخیر به این پریخ برآمدن متخصصان خیلی مشکل است. با فکرم سالهای نزدیک یه کس به این چیز نبرده، لیکن سنجیدن که این پریخ خیلی کم شده است. пиряхҳо барфҳои мавсимӣ ва боронҳо асосан тақшин шуда ба чашмаҳои софу аз ҷиҳати экологӣ табдил меёбанд. камшавии пиряхҳо боиси коҳишшавии сатҳи оби чашмаҳо ва дарёҳо мегардад. тавре мушоҳида мегардад дарёҳо ва обҳои равон мусаффо ва ҷолиби диққат аст. охир ин кафзании дам ба даму қадам ба қадам обҳоро чӣ қадар бо таъму фоидабахш мегардонад. аз ҷониби дигар дар таркиби чунин обҳо намак ва дигар минералҳо аз рӯи меъёр буда дар феҳристи обҳои нодир шомиланд. маҳз ҳамин омил аст ки чунин дарёҳои кӯҳиро гулмоҳию ширмоҳӣ барои умр ба сар бурдан интихоб кардаанд. дар мавзеи дараи Шамал се деҳа мавҷуд аст. дар ин ҷо деҳаи Шамал, дар тарафи рост бошад деҳаи Хоҷамастон ва инчунин Арҷинак. оби дайрои Арҷинак омада бо дайрои хонақҳои ҳамроҳ мешавад дар понтари ҳамин мавзеъ. дарахтони сӯзанибар на танҳо ҳусни табиатанд, бо ҳисоби миёна ҳар кадоми он соли даҳҳо тонна чангу гази карбонро фурӯ бурда ҳавои тоза оксигенро ба атроф паҳн менамоянд. одатан аз 700 то 800 сол умр доранд. дар кураи замин оксиген ҳамчун манбаи ҳаёт дар ҳолати гардиш аст ва тозагии атмосфера дар ҷаҳони муосир яке аз масъалаҳои муҳим ба шумор меравад, зеро тағйири обии иқлим ба раванди мазкур мансуб буда олами биологӣ аз таъсири чунин муҳит зарар мебинад. ҳоло дар ҷаҳон барои рушди энергияи сабз яке аз омили кам кардани хавфҳои хатарҳои эҳтимолии экологӣ чораҳои гуногун андешида мешаванд. пеш аз ҳама кам кардани партови газҳои гулхонаӣ, коркарди ашёи пластикӣ, тадриҷан даст кашидан аз истифодаи чунин мавод ва васеъ кардани майдонҳои боғоту ҷангалзор ва мусоидат намудан ба иқлими дорои экологии бехатар. бо мақсади рушди иқтисод ва энергияи сабз дар мамлакат барномаҳои зиёди давлатӣ қабул гардидаанд, ки барои зиёд намудани масоҳати ҷангалзор, бунёди боғоту такмили захираҳои истифодашавандаи энергияи сабз нигаронида шудааст. аз ҷониби дигар маҳз омили мазкур барои коҳиш додани таназзули пиряхҳо чораи муассир аз ҷониби олимон ҳисобида мешавад. тахминан 15 километр болотар аз деҳаи Шамал яке аз пиряхҳои азими ҳамин маҳал мавҷуд аст, ки таҳти чандсолаҳо ба коҳишёбӣ аз сабаби тағйирёбии иқлим коҳиш ёфтааст ва дар ҳудуди бо дарозии 600 метр, паҳноии 300 метр ҳозир мавҷуд аст. тағйирёбии иқлим ба тамоми ҷо таъсир расонда истодааст ва чуноне ки мебинем сатҳи дарё ҳам
در این فصل سال خیلی مجروعش کم شده است. سبب تغییری اقلیم در تمام کره جهان تاثیر خودش را گذاشته ایستاده است. از طرف شعبه حفظ محیط زیست در شهر ایسار برای پیشگیری کردن عاقبت‌های تغییری اقلیم نقشه چهارره‌بینی از آن جمله تازه کردن عکس‌های تازه کردن ساحل، تازه کردن محل و همچنین تازه کردن شهرها گذرانده می شود که در آنها کارمندان فعال جماعت شهرک ایسار و همچنین محل اشتراک کرده از ساحل و محل پرتوهای هر گونه پرتوها را تازه میکنند. این چنین طبق نقشه نهالشنانی و کبگذارکنی به همه جماعت‌های شهرک و همچنین خواجگی جنگل شهر ایسار طبق نقشه کاری در موسم‌های نهالشنانی در جای‌های معین درختان میوه‌دهنده و درختان سایه‌افکن را شنانند. طبق برنامه استراتژی ملی کشور سبز در حوزه دریاهای وادی حصار و تل و تپه و دامنکوها قریب 100 میلیون درختان آرایشی، سایه افکن و میوه دهنده تا سال 2040 سبزانده و پرورش کرده شود. با این مقصد همکاری ها با تشکیلات کشاورزی و طوری وسیع به راه مانده شده، خواجگی دولتی اسکیچ واقع در حدود الماسی باید سمت فعالیت خود را جهت نهال پروری رشد دهد. همچنین در حدود جماعت دهات خانقاه کوهی باید تا سال 2030 بیش از 100,000 درخت در تل و تپه ها نه فقط شنانده شود، بلکه پرورش آن باید به راه مانده شود. پیدایش کوههای تاجیکستان تاریخی زیاده از 300 میلیون سال را در بر گرفته به قطار کوههای جوان داخل می شوند. قطار کوه حصار در بین قطار کوههای تاجیکستان موقع مهم داشته از روی ساخت گیولوژی به تاجیکستان جنوبی مرکزی داخل می شود. در اینجا حوزه دریای کوفرنیهان تشکل یافته، در این حوزه ده پیریخ‌های خرد و کلان جای گیرند. دریای خانقاه کوهی که در دره الماسی همین گونه چند دریا یک جای می شوند، در حدود ناحیه رودکی به دریای کوفرنیهان می ریزد و یکی از شاخه های اساسی دریای کوفرنیهان چون دریای ورزاب به حساب می رود. در قطارکوه حصار جنگلزار پهنبرگ از بوته و درختان نمی و گرمی پرور علالخصوص چهارمغز، فرق، چنار، تیلخ، سیب کوهی و بوته های هر خیلت ترکیب می یابد. جنگلزار پهنبرگ خاصی قطارکوه حصار می باشد که در اینجا سالانه از 1000 تا 1500 میلیمتر بارشات می شود. قسم زیادی آن در نشابی ها جایگیر شده است. از جنگلزار پهنبرگ میوه، چهارمغز، آلوچه، انگور، کاد، نسترن یا خوچ، زیرک و رستنی های شفا بخش می رویند. طبیعت ما خیلی یک طبیعت زیبا است که تمام نبودی درختان سایه افکن دارد، از آن جمله ارچهای ترکستانی. همچنین توغیزار اساساً از بوته و درختان تورنگه، جیغده، گز و دلانه عبارت است. با توغی گیاهای خوشدار قد بلند، نی، سرنی و نیشکر خودروی خاصند. بالاتر از جنگلزار پهنبرگ جایگیر شده است. در اینجا بیشتر به توسی ترکستانی، ریم، یک نوع سفیدار، انگد، بوته های گز و یولگون می رویند. در جنگلزار ریزبرگ باشد گیاهای مرغزاری، غشه، نوهای سیبرگه یا نوچقه، موشون، نخودکا، نوهای جاروبک، سوگیاه و هردومه خیلی فراوانند. درختان همیشه سبز ارچه چند نمودش در اینجا موجود است. از قبیل سوزادبرگ، ارچه روسی، ارچه های محلی، سایه افکنی بید هست در اینجا، چنار است، سفیدار موجود است. از درخت های میوه دهنده توغدانه است، دلانه است، سیب، آلو، شفتالو، بیهی، چهارمغز، بادام. در اینجا همین درخت های میوه دهنده بسیار است. زردالو، شفتالو،
номгӯи дарахтон, олами наботот инҷа бисёр ҳам бояст. арчазор бошад аз дарахтони сӯзани барги удбурз, сиёҳбурз, арчаи туркистонӣ ва мурудбурз, арчаи зарафшонӣ ба вуҷуд омадааст. арчазор асосан дар нишебиҳои шимоли қаторкӯҳи туркистон ва ҳисору зарафшон ҷой гирифтааст. бутазори паҳнбар чун насранзор аз бутаҳои намипарвард иборат аст. одатан дар нишебиҳои қаторкӯҳи ҳисор марғзорон дар соҳили дарё ва чашмасорон паҳн гаштаанд. дар шафати чунин марғзорон одатан бутаҳои ёбоӣ, анҷиру анор ва ангур мерӯяд. дар қаторкӯҳои ҳисор номгӯи зиёди ҳайвоноти нодир, паррандаҳо ва растаниҳои шифобахш мерӯянд, ки дар китоби сурхи Тоҷикистон шумовил карда шудаанд ва дар болои оби дарёи хонақҳои кӯҳӣ бошад, бабри барфӣ, силовсин ва хир сукунат доранд. мо кӯшиш менамоем, ки табиати зебои худро махсусан дар қаторкӯҳи ҳисор ҳифзу таҳким бахшида ва амалигардонии стратегияи миллӣ ба кишвари сабз саҳми муносиби худро гузорем. қаратоғ дарёи фаромарзиест, ки бо дарёҳои Ширкен, Деҳқондара ва Пайрон якҷоя шуда, дарозиаш беш аз 100 километрро дар ҳудуди ҷумҳурӣ ташкил медиҳад. масоҳати ҳавза бошад 2430 километри мураббаъ мебошад. шумораи шохобҳои хурду калон 107 адад буда, дарозии умумии онҳо 213 километр мебошад. дарёи Қаратоғ аз пиряхҳои нишебии ҷанубии қаторкӯҳи ҳисор дар баландии 4400 метр аз сатҳи баҳр сарчашма мегирад. масоҳати умумии пиряхҳои дар ҳавзаи дарё ҷойгиршуда бошад ба 26 километри мураббаъ баробар аст. дар ҳудуди домонакӯҳҳои Қаратоғ ҳар сол як маротиба мониторинг мегузаронем, ки барои тағйирёбӣ, дар натиҷаи тағйирёбии иқлим ба назар мерасад, ки пиряхҳо то андозае камшавӣ ба назар мерасад. бо ин тарбиро мо андешида шудааст, ки мо барои шинондани ниҳолҳо, барои бисёр намудани дарахтҳои бисёрсола, барои ба назорат гирифтани дарахтҳои кӯҳансолу ҳамешасабз мо чораи зарурӣ андешида шуда, тибқи ин дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии кабудзоркунӣ то давраи 2040 дар ҳудуди ноҳияи Шаҳрнав 11 миллион дарахтони сояафкану ороишӣ шинонем ва инчунин барои коҳиш додани таъсири тағйири иқлим мо чораҷӯӣ намоем. дар баландиҳои ҳавзаи Қаратоғ кӯлҳои хеле зебо ҷойгир шудаанд, ки аз рӯи сохти геологӣ ба гурӯҳи кӯлҳои назоратшаванда шомиланд. кӯл дар натиҷаи канда шуда афтидани кӯҳпора ва банд шудани яке аз шохобҳои чаби Қаратоғ, ки Пайрон ном дорад, ба вуҷуд омадааст. бино ба корҳои тадқиқотии мутахассисони маркази яхшиносӣ қайд намудан зарур аст, ки обе ки ба кӯли Пайрон ворид мешавад, ин ба ҳисоби миёна ба 0,0384 метри кубӣ дар як сония мебошад ва обе ки аз кӯл ҷорӣ мешавад, яъне хориҷ шуда ба дарёи Қаратоғ якҷоя мешавад, ин ба 0,1138 метри кубӣ дар як сония мерасад, ки ин нисбат ба воридшавии об хеле ҳам зиёд аст. дарозии кӯл 712 метр, бараш то 225 ва умқаш ба ҳисоби миёна 10, ҷои аз ҳама чуқуриаш дар назди сарбанд ба 18,6 мерасад. масоҳати сатҳи болои кӯл 0,16 километри мураббаъ, ҳаҷми обаш бошад 173 000 метри кубӣ мебошад. оби кӯл аз байни қабатҳо ва болои дарғот ҷорӣ мешавад. ҳамасола аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносии агентии обу ҳавошиносӣ ҷиҳати иҷрои барномаи давлатӣ оид ба омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 корҳои экспедитсионӣ, илмӣ, тадқиқотӣ дар пиряхҳо ва кӯлҳои пиряхӣ ва кӯлҳои рахнашаванда гузаронида мешавад. дар ин росто қайд намудан зарур аст, ки мутахассисони мо дар соли ҷорӣ дар ҳавзаи дарёи Қаратоғ
қаратоғ шаҳри Турсунзода корҳои экспедитсиониро дар кӯлҳои Пайрон ва Темурдараи ҳавзаи мазкур гузарониданд. Бояд қайд намуд, ки кӯли Пайрон дар баландии 2100 метр аз сатҳи бар қарор дошта, дарозии ӯ ба 562 метр ва паҳноияш бошад 280 то 290 метрро дар бар мегирад. кӯли ҳавзаи мазкур яке аз минтақаҳои сайёҳӣ ба шумор рафта, дар минтақаи мазкур сайёҳон низ бисёр мушоҳида мешаванд. мутахассисони маркази яхшиносӣ ҷиҳати муайян намудани хавфнокӣ ва рахнашавии кӯли мазкур ҳамасола корҳои тадқиқотиро ба роҳ мемонанд. чӣ гуна ба мо маълум аст, кӯл дар баландии кӯҳ воқеъ дошта, ҳолати рахнашавии он низ аз имкон дур нест. ки ин шоҳиди ҳол ҳастем, ки тағйирёбии иқлим бисёр мушоҳида шуда, обшавии пиряхҳо низ бар аъло мушоҳида мешавад, ки таъсири он бевосита ба кӯлҳои поёнтар мушоҳида шудан имкон дорад. аз ин лиҳоз рафти тадқиқотҳо нишон доданд, ки кӯли Пайрон айни замон бисёр хуб дар сатҳи миёна қарор дошта, ҳолати рахнашавӣ вуҷуд надорад. дар ин асно қайд намудан зарур аст, ки мутахассисон миқдори воридшавии об ба кӯлро муайян намуда ва миқдори ҷоришавӣ, хориҷшавӣ аз кӯлро ҳисоб намуда баромаданд, ки миқдори воридшавӣ аз миқдори хориҷшавӣ хело кам ба назар мерасад. ҳамзамон қайд намудан зарур аст, ки кӯли Пайрон аз тарафи чап бо 4 қисмат аз сурохиҳо, яъне бо тариқи таровиш ҷорӣ шуда ва аз тарафи рост бошад, ба болои кӯл як миқдор обе хориҷ мешавад. ин табиист, ки кӯлҳо ва ё дарёҳои ҷумҳурии Тоҷикистон қариб ҳамаашон манбаи ғизогиришон ин пиряхҳо ва тармаҳои мавсимӣ мебошанд. аз ҷумла кӯли Пайрон низ манбаи ғизогирии асосияш ин пиряхҳои баландкӯҳҳо буда ва ҳамзамон боқимондаи тармаҳое, ки дар фасли зимистон ба вуқӯъ омадаанд мебошанд. мо дар рафти корҳои тадқиқотӣ мушоҳида намудем, ки дар тарафи чапи кӯл, яъне дарраҳое, ки нишебиҳое, ки аз тарафи чап воқеъ аст, то ҳол боқимондаи тармаҳои азимҷусае ҳастанд, боқӣ мондаанд, ки он дар давраи вегетатсионӣ таъмини кӯлро бо об таъмин менамояд. дар ҳавзаи пиряхҳои дарёи Қаратоғ чанд соли охир меъёри боридани барф то ҳадди наздик ба меъёр мушоҳида карда мешавад, ки ҳамчун манбаи ғизо хеле муҳим мебошад. ҳолати кунунии дарёи Қаратоғ хуб мушоҳида шуда, яъне дар ҳангоми сафар дар роҳ ва теппахамҳо, дарраҳо, боқимондаи тармаҳо бисёр мушоҳида мешуд. аз ин лиҳоз бо бовари комил гуфта метавонем, ки дар соли ҷорӣ, яъне миқдори оби дарёи Қаратоғ хуб ба назар мерасад. гарчанде ки тағйирёбии иқлим бар аъло мушоҳида мегардад ва обшавӣ бо суръати пиряхҳо низ ба назар мерасад, аммо боқимондаи тармаҳо барои таъмин намудани оби дарёи Қаратоғ бисёр кӯмак мерасонанд. ва ин аст, ки дар давраи вегетатсионӣ дарёи Қаратоғ минтақаи поёниро бо об пурра таъмин менамояд. кӯлҳои дигари ҳавзаи мазкур ҳамасола мавриди омӯзиш қарор дода мешаванд. натиҷаи корҳои тадқиқотӣ дар кӯли Темурдара нишон дод, ки масоҳати дарозии кӯл 407 ва бараш ба 151 метр баробар буда, ҳаҷми умумии кӯл 0,7 километр квадратиро дар бар мегирад. ва мо рафти корҳое, ки мо дар он ҷо гузарондем, дар авҷи обшавии пиряхҳо ва тармаҳҳо, инчунин давраи серобӣ ва боришот, ки бисёр буд, серобӣ ба ҳисоб мерафт. ва дар вақти корҳои тадқиқотӣ миқдори аз ҳама зиёди об ба қайд гирифта шуд дар кӯли Темурдара. лекин корҳое, ки мо дар он ҷо гузарондем ба ҷоришавии об ва воридшавии об, гарчанде ки воридшавии об ба кӯл зиёд буд дар давраи корҳои тадқиқотӣ, лекин натиҷаи ва хулосаи корҳое, ки мо гузарондем, нишон медиҳад, ки сарбанди кӯл ҳанӯз ҳам мустаҳкам мебошад ва барои рахнашавии он ҳанӯз ягон
хавфнокӣ вуҷуд надорад. тибқи мушоҳидаи метеорологии солҳои охир боришҳо дар баландиҳои беш аз 3000 метр аз сатҳи баҳр дар қаторкӯҳи ҳисор ба меъёрҳои бисёрсола наздик мебошад. имсол дар ҳавзаи дарёи Зарафшон ва қаторкӯҳҳои ҳисор бениҳоят боришоти барфу борон нисбат ба дигар минтақаҳо зиёдтар ба хайр гирифта шуд. Аз ин лиҳоз боз дар натиҷаи тадқиқот мо ба хулоса омадем, ки зиёдшавии оби кӯлҳои ҳавзаи мазкур ин аз ҳисоби боришотҳои зиёди мавсимӣ дар ин қаторкӯҳ буда таъсири худро расондааст ва бисёр обшавӣ бисёр буд. лекин хавфнокӣ ва кандашавӣ дар кӯлҳо ба таври кам дида мешавад, қариб ки вуҷуд надорад хавфнокӣ. ҳиссаи ғизогирии пиряхҳои дарёҳои мазкур дар давраи обшавии пиряхӣ июл-сентябр афзалият пайдо мекунад ва дар ин марҳила аз 30 ба 50% мерасад. дар солҳои камбориш бошад ҳиссаи яхобаҳо 1 маротиба бештар мешавад. дарёи кофарниҳон аз ибтидои март ба серобшавӣ оғоз мекунад ва 2.5 моҳ тӯл мекашад. қуллаи серобӣ ба охирҳоидаҳаи 2 май, солҳои ҷудогона ба охири моҳи апрел ва ё гоҳо дар нимаи аввали июн рух медиҳад. давраи серобии дарё 217 рӯз давом карда, камшавии серобии дарё аз ибтидои моҳи октябр оғоз ёфта 100-120 шабонарӯз давом мекунад. харҷи таъҷилии бештари об дар давраи серобӣ ба 825 метри кубӣ дар як сония дар соли 1969 расида бошад, харҷи камтарин ба нишондоди 16,9 метри кубӣ дар як сонияро ташкил медиҳад. ба ҳавзаи дарёи Қаратоғ яке аз ҳавзаҳои калон дар водии Ҳисор ба ҳисоб меравад ва ин ҳавза асосан аз пиряхҳои қаторкӯҳи Ҳисор манбаъ сарчашма мегирад ва асосан ғизояш ин барфу боронӣ мебошад. асосан аз барфу боронҳо ва пиряхҳои минтақа ғизогирияшро ба роҳ мемонад. боиси қайд аст, ки имсол мо аз натиҷаи чун стансияҳои обу ҳавошиносӣ ба мо баландии барфро дар мавсими зимистон ва давраи баҳор ба мо маълумотҳоро пешниҳод менамоянд, мо ҳамасола бюллетени баландии барф пешниҳод менамоем дар давраи зимистону баҳор ва ин натиҷаи стансияҳое ки ба мо партофтанд ва имсола боришоте ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуд, мо аз он хулосабардорӣ намудем, ки асосан боришоти барф ва то андозаи борон ҳам бошад, барф қисмати зиёд чун яке аз ғизоҳои асосии дарёҳо ва ғизоии асосӣ ба ҳисоб меравад. ин асосан дар қаторкӯҳҳои Ҳисор, дар қаторкӯҳҳои Зарафшон ва қаторкӯҳҳои Варзоб ва то ноҳияҳои тобеи ҷумҳур Водии Рашт бештар ба хайр гирифта шуд, чун нисбат ба дигар қаторкӯҳҳо албатта аз меъёри муайяншудаи меъёри солона зиёд нест, лекин то андозае нисбат ба чанд соли пеш имсол то андозаи боришоти барф бештар ба хайр гирифта шуд. албатта ин чиз нишондиҳандаи он аст, ки вақте ки барф бисёр шуд, албатта сатҳи ҷоришавии об ва сатҳи дарё боз ҳам бештар мерасад. ин боиси он аст, ки аз обшавӣ ва барфҳои мавсимӣ сатҳи дарёи Қаратоғ ва маҷрои дарёи Қаратоғ ҳанӯз ҳам бештар нисбат ба солҳои пеш ба чашм мерасад. дарёи Кофарниҳон шохобҳои зиёде дорад, ки аз 10 километр бештари он ба 61 адад мерасад. азбаски шохоби калони Сурхандарё Қаратоғ аз ҷанубии қаторкӯҳи Ҳисор сарчашма гирифта ба ғарбии водии Ҳисор мебарояд. 287 километр дарозӣ, 13500 километри мураббаъ майдони обғундор дошта, харҷи миёнаи солонаи обаш ба 70,2 метри кубӣ сония мерасад. дарёи Қаратоғ дар ғарбтари руди Хонақоҳ ҷойгир шуда, дар саргашт Деҳқондара аз пиряхҳои хурди сершумор аз баландии 3400 метр ғизо мегирад. шохоби калони Қаратоғ Ширкен аз тарафи рост ба он ҳамроҳ мешавад. майдони обғундории руди Ширкен 346 километри мураббаъ, баландии миёнаи ҳавза 2384 метр аз сатҳи баҳр, харҷи миёнаи оби дарё ҳангоми аз кӯҳ ба ҳамворӣ баромадан тақрибан ба 10 метр кубии сония баробар аст.
агар дар ҳавзаи дарёи кофарниҳон 327 пиряхт ба ҳисоб гирифта шуда бошад, албатта имрӯз зарурати омӯзиши бештари онҳо ба миён омадааст, вале то ҳанӯз муҳаққиқон ба нишондодҳое ки қариб 60-70 сол пеш таҳризӣ гардидааст такя мекунанд, ки албатта дар шароити муосир вобаста ба тағйири иқлим тағйироти рақамӣ ҳамчун тафовут хеле зиёд аст. ҳамин гуна аз рӯи тадқиқотҳо муайян гардидааст, ки дар ҷануби қаторкӯҳи Туркистон 271 километри мураббаъ, дар шимоли қаторкӯҳи Зарафшон 132 километри мураббаъ, дар ҷануби он қариб 6 километри мураббаъ ва дар шимоли қаторкӯҳи Ҳисор 148 километри мураббаъ пиряхт ҷойгир шудааст, ки масоҳати якҷояи онҳо ба 558 километри мураббаъ баробар буда, шумораашон ба 424 ва ҳаҷм ба 55 километри кубӣ мерасад. дар қаторкӯҳи Ҳисор ки амасола боришот то 2500 миллиметр ба қайд гирифта шудааст, боиси ташаккули ҳамин гуна дарё мегардад ва реҷаи ҳаҷми суръати ҳаракати дарё бошад аз 35 то 40 метри кубӣ дар як сония дар моҳҳои июн-июлро ташкил мекунад ва дар моҳи октябр ҳам имсол сатҳи об хеле хуб аст ва башорат ба он медиҳад, ки дар баландии 3800 то 4200 метр дар нуқтаи баландтарини қаторкӯҳи Ҳисор боришоти барф то 2 метрро ташкил медод ва албатта ҳисоб миёна агар то 1 метру 84 сантиметрро ташкил кунад ва баъзе солҳо чун зимистони соли 2023-2024 дар қаторкӯҳи мазкур дар ҳадди меъёр борида буд. соли охир масъалаи ҳифзу таҳкими ҳавзаи пиряхт ва дарёҳои хонақоҳи кӯҳӣ Қаратоғ ва Ширкен яке аз масъалаҳои муҳими сохторҳои марбута ба ҳисоб рафта, дар ин самт шуъба ҳифзи муҳити зисти ноҳияи шаҳри нав даҳо парвандаи вайронкунии маъмурӣ тартиб додааст. далели мазкур боиси тазаккур аст. соли охир бо сабаби бераҳмона ва бемувофиқа бо мақомоти экологӣ аз соҳили дарёи Кофарниҳон истихроҷи регу шағали зиёд боиси фуруравии чандин пул, шусташавию харобиҳои гуногун гардидааст, ки дар ин самт бояд назорат пурзур карда шавад. барои вайрон кардани самти ҳифзи муҳити зист дар соли ҷорӣ 209 адад парвандаҳои вайронкунии маъмурӣ барои вайрон кардани талаботҳои қонунгузории ҳифзи муҳити зист протоколҳои вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда. бо инчунин шахсоне ки ба назар мерасад, ки қонунвайронкуниҳои ҷиноӣ сар задани ба қонунвайронкунии ҷиноӣ ба чашм мерасад. дар ин мо дар соли ҷорӣ 241 000 ба 3 нафар шаҳрванд оид ба зарар расондани захираҳои табиӣ ба маблағи 241 000 сомонӣ ҷарима тавони зарар дар асоси қарорҳои дахлдор суди ноҳия дар ин раванд аз 2 нафар шаҳрванд 209 000 сомонӣ тавони зарари ба табиат расондашудро ба буҷаи давлат ворид намудем. Кадом тарзи зарар буд? ин барои гирифтани захираҳои табиӣ аз қабили қуми шағал ошкор карданд, ки шаҳрвандону бе иҷозати мақомоти ваколати дахлдор барои